Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали арзон ТЧ. Дар имрӯза навори сета мошин аз Мошинбозори Восеъ дорем ва 7 дақиқа мошини фурушӣ. ҳатман наворро бо диққат то охирша тамошо кунед ва дар навор лайк бигузоред. Фикрҳои худро ҳатман дар комментария бинависед. Касоне ки меҳмон ҳастед, подписатсияро фаромӯш накунед. Курси имрӯза бародаро 1000 рубл баробар аст ба 139 сомонӣ. خب برادران عزیز مگذاریم با ماشین های فروشی. یک ماشین فروشی Opel Vectra B میباشد که سال برابرش 1997 است. ابیام موتورش 1.6 لیتر، коробка передач механика، نوع سوزشوارش باشد گاز و بنزین است. کузовش سیدان است، приводش передний است، состояниеش пробег است. ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. 4 تا بالون نو، ходовой 100% است. 2 تا електропакет дорад. нархи мошина 29000 сомон гуфтааст бо савдо мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 7 моҳа тонировка, расход вообще надорад. ҳатман дар рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг бизанед ва маълумоти пурраро гиред. хуб дӯстони азиз, деҳи мошини фурӯшии мо Opel Astra 8 мебошад ки соли бароришаш соли 2006 аст. объём моториш 1.6 литр аст. коробка передач механика, нави сӯзишвориш фақат бензин аст. мошин дар кузови Хетчбек аст, свет сиёҳ аст, приводаш передний аст, состояниеш бошад нав аст. мошин срочно фурӯхта мешавад. 4 та баллонаш нав аст, ходовоиш 100% аст, 1 сола ҳуҷҷат дорад. нархи мошин 38000 сомон аст бо муомила мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. خریدارا باشند مرحمت رقم ها در روی اکران، حتما زنگ زنید و معلومات پورا رو از صاحب ماشین بگیرید. و ما میگذاریم با سه ماشین فروشی. تویوتا کمری میباشد که سالی برای 6 سال 2011 های. объем моторش 2.4 لیتر، коробка передач автоматика، نوع سوزشواری باشد، فقط بنزین است. ماشین 1 сола ҳуҷҷат дорад, дар кузови сидан аст, светш серебристий аст, приводаш передний аст, состояниеш бошад нав аст. нархи мошин 110000 сомон аст бо муомила мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран аст. рақамҳоро эълон мекунам 900 000002. ҳатман занг бизанед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. дӯстони азиз, хотиррасон мекунам ки лайк гузоштанро фаромӯш накунед. чорум мошини фурӯшии мо ВАЗ 21099 мебошад ки соли бароришаш соли 2004 аст. объём моториш 1.5 литр аст, коробка передач механика аст. нави сӯзишвориш бошад фақат бензин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар кузови Хетчбек аст. пробегаш нишон додагӣ нест, афсус дар Тоҷикистон растамончкашидагӣ аст. приводаш передний аст, состояниеш нав аст. нархи мошин 23000 сомон аст бо савдо мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ягон расход надорад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран, ҳатман занг занед ва маълумоти пурраро аз худи соҳиби мошин бигиред. хуб дӯстони азиз, панҷум мошини фурӯшии мо Mercedes-Benz мебошад ки соли бароришаш 1998 аст. объём моториш 1.8 литр аст. коробка передач механика, нави сӯзишвориш газ ва бензин аст. приводаш передний аст, состояниеш пробег аст, растамочка дар Тоҷикистон шидагӣ аст. дар кузови сидан аст, свет серебристий аст. нархи мошин 58000 сомон аст бо муомила дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. пул хати заводид мешавад. 4 та баллонаш нав аст, газаш евро 5 аст, ходовой мотор, коробка ҳама 100% аст. монитор дорад, задни камера дорад. маълумоти бештара шумо метавонед аз рақамҳои дар рӯи экран буда дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21010 мебошад ки соли бароришаш соли 2006 аст. объём моториш 1.6 литр аст. коробка передач механика, нави сӯзишвориш фақат бензин аст. кузовиш сидан аст, свет серебристий аст, приводаш передний аст, состояниеш пробег аст. нархи мошин 15000 сомон аст бо муомила дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин ягон расход надорад.
фақат мешини ҳай мекунӣ, рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран аст. ҳатман занг бизанед ва айноми канали мо гап бизанед ва мо мегзарем ба ҳафта мошини фурӯшӣ. хуб дӯстони азиз, ҳафта мошини фурӯшии мо Mercedes сечка мебошад ки соли бароишаш соли 1998 объем мотораш 2 литр, коробка передач механикай, нави сӯзишвориш бензинай, мошина Германия баровардагиай, 12 литр до 100 км мехӯрад. состояниш навай 330,000 пробег дора, ҳуҷҷат дора, нархиш 59,000 сомон бо муомила мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран, ҳатман занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Хетчбек 93 сол, мотор як 6 простой, мотори Vectra задаги, полни 97 кагай, 4 та балонаш нав. Ҳазор бо савдо мешавад. Задни камера дорад. рақамон 98 99 92. ҳазор пробег чек, коробка механика, монитор дора, задни камера люк дора. марҳамат занг занед бо муоинат кунед бардоро. Opel Хетчбек 97 сол, мотор як 6 простой, сӯзишвориш фақат бензинай. чанд сомон гуфтед нархшака? 35,000 гуфтестам, бо савдо мешавад. та балон нав. коробка механикай, кондиционер дора, 158,000 пробег дора. Лукам дора. номер телефон чанда ака? рақамҳои телефон бардорам 987 985 083917. марҳамат занг занед бо маълумот бештара бигиред. Opel Caravan простой бардорам 97 сол, як 616 мотор, газ бензин сӯзишворишай. ҳуҷҷат чанд ха дора? 31,000 нархша мега. ҳуҷҷат чанд ха дора ака? ҳуҷҷат 1 сола ҳуҷҷат дорад, 2 та электропакет, 360,000 пробег, коробка механикай, кондиционер дора, монитор.
بالون خاموش نوای بردارم 31 گازول بوم اونجا میشه نمرای تلفن چنده که؟ نه صدا شد 5 51 23 مرام از زمین زنیم با مومیلک میدازم